хай нигоҳ кӣ дарахтҳо айҷа чӣ хушрӯ метова. бовар кӣ. салому алайкум тамошобинои азиз, нигоҳ кунед. ин инҷа тарафи сиркай. Диден доми шива ки нависондаги ному сиркай ме биё иними хе. Инами байрақоро диден, инами парчамо да инами инҷа задаги, инами хе, инами парчамо да инами инҷа задагиай. Инами тарафи дасти рост тоб мехиран уна ҷои ман диде қуртобхонаи Исмоил тоҷик кардаги уна қуртобхонаи Исмоил. Уна он дарахтҳои палма ва арчаву авоё мондагиай дар амунҷа медонен. Ина калцавои 32 меган. Инҷа дуромадани Маяковский, имхе дуромадани Маяковский, ина светофори Маяковский. Инҷа ҷои мо. Кадом бародарое ки дар дохили шаҳри Душанбе қарор дорен, марҳамат кинен биёен бародаро. Ҷои мо бениҳоят ҷои тозаву озодаву гуфтию гапо бо пурбоду ҳаво ай. Ҳама дарахтҳои замонавиро оварда мондагем, гулҳои замонавиро оварда мондагем. Хехтон биёед бинем бо баҳо метиҳен. Нашоти ороишотиш боша бародарои азиз, ороишотиш ҳама тоҷиконаай, тоҷикона кардаги мақсад миллӣ. Оле бе ман пешихода гузарам ки ягон мошин назанам. Нигоҳ кунем бародаро. Ина инҷа сирк, раҳи сиркай. Ина ин тарафаш боша фабрикаи ширин, доми Душанбе сити яку фабрикаи ширин рафтан. Ина бин меги алейкаи пеши кинотеатри операбалет боша. Нигоҳ кунед дарахтакоро дидем бародарои азиз. Ними муртҳое ки дар ин инҷа десен якалло ҳамаш фурӯшиам бародар. Ҳамаш фурӯшиам. На нигоҳ кунед. Мақсад ини дарахтҳоро ҳам фурӯшиа. Ина ёсҳои майда майда. Инҷа дар ина ёси калон. хоб иҷа омадаги. хоб ина и арчаҳо, ини арчаҳо, ини палма, ҳамин ино фурӯшиай бародаро. Ҳамин ино фурӯшиай. хоб ин иҷа омадаги бо ҳоли ин иҷаро нишон метам. ина нигоҳ кунед. иҷа чӣ хел палмаҳои фасон оварагем. золотистия арчаҳо. ин индийский сирен меган ин ина. хоб ин инам фурӯшиай бародарои азиз.